Съёмка хориҷа меравад. Ош тоҷикӣ, а? Ош тоҷикӣ, бале. Сари оши афғония тамошо кардам, воям бринҷа медишондиям, халос. Ҳама чи дар деки дигари тайёра, дар болоям бринҷ мерезанаш. Ранги зербак мерезан ку. Мо ва съёмкора ман партум даваё. Ош хеле бақувват. Калнора биёрам. Ура бар об пур кама. Ура тез об пур кун. Чанд кило усто? 35. 35 кило. 35 кило. Сағал пағал гӯшт бош ҳама 45 кило дигар. Бо сабзӣ. Сағал гӯшт лаҳм ҳамаш 45 кило зиёдтар айда. Омун чизиш. О, о, Чӣ хеле? Шогирдам набудаст. На лахчош аз ман чикор. Кор нест. Нишони холи за тарика майда ту мебари, уҷа. Не, аввал хидм мехӯрам. Аввал хидм ая. Сабздор мехӯрам. О, се сабзӣ яъне. Задам ова полда. Ҳама ҷазид буд ка. Ко вайташ сағала бура ка. Яшка. Мошалло. Шай хош.